салом ба ҳама дӯстон. дирӯз мо якчанд бозии лигаи чемпионҳоро тамошо кардем. бозиҳо гуногун буданд, баъзеашон пуршиддат, баъзеашон то дақиқаҳои охир бо интрига ва баъзеашон бо натиҷаҳои хеле муҳим барои ҷадвали мусобиқа. ҳамаи бозиҳоро якбора муҳокима кардан маъно надорад, зеро вақти зиёд мегирад. барои ҳамин имрӯз мо танҳо бозиҳои ҷолибтарин ва нишондиҳандатарини ин турро баррасӣ мекунем. дар бораи он чи дар майдон гузашт суҳбат мекунем, чӣ хулоса баровардан мумкин аст ва ин натиҷаҳо ба вазъияти умумии гурӯҳ чӣ гуна таъсир мерасонад. Пас биёед оромона таҳлил кунем ва бо навбат пеш равем. дӯстон, чӣ хеле ки медонем баъди лигаи чемпионҳо ҳатман лигаи аврупо ва лигаи конференсия мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар он ҷамъ вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд агар дар вақти регистратсия промокоди мо mg0777ро мегузоранд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. бозии байни галатасарай ва атлетико мадрид росташ як бозии бисёр шавқхӯар шуд. бозии ором набуд. туп зуд аз як дарвоза ба дарвозаи дигар мерафт. ягон даста намехост танҳо ҳимоя кунад. ҳардуи даста бо фикри ғалаба ба майдон баромаданд ва ин дар тамоми бозӣ ҳис мешуд. дар маҷмӯъ бозӣ баробар буд. агар ба рақамҳо нигоҳ кунем, атлетико бештар зарба зад ва бештар ба дарвоза наздик шуд. аз рӯи омор онҳо каме фаъолтар буданд, аммо галатасарай ҳам ақиб намонд. онҳо худро қафу нагирифтанд, ба ҳимоя сахт нанишастанд ва ҳамеша кӯшиш мекарданд бо ҳамла ба атлетико ҷавоб диҳанд. дар охири бозӣ бошад маҳз галатасарай метавонист ғолиб шавад. дар лаҳзаи охирин онҳо имконияти хуб доштанд ки бозиро ба фоидаи худ анҷом диҳад. пас хуб буд, бозингар ба зарба баромад, аммо каме дақиқӣ нарасид ва Облак беҳтарин бозӣ кард. ҳамин тавр бозӣ бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расид. агар бозиро одилона баҳогузорӣ кунем, чунин натиҷа мантиқӣ аст. ҳеҷ яке аз дастаҳо сазовори бохт набуд. ин як футболи кушод ва рост буд ки ҳардуи тараф барои натиҷа бозӣ карданд ва аз хатар натарсиданд. дар ин бозӣ боз як мавзӯи муҳимам ҳаст, бародарон. ҳолати Хулиан Алварес. ӯ боз ҳам гол назад ва ин аллакай ба як силсилаи дароз табдил ёфтааст. 7 бозӣ пайдарпай бидуни гол дар ҳамаи мусобиқаҳо. ин бадтарин давраи ӯ аз замони омаданаш ба Атлетико Мадрид тобистони соли 2024 мебошад. охирин голи ӯ ҳанӯз 9 декабр зада шуда буд. бояд гуфт ки Алварес тамоман гум нашудааст. ӯ дар майдон кӯшиш мекунад, бисёр медавад, барои туп кушода мешавад ва дар ҳамлаҳо иштирок мекунад. яъне аз рӯи бозӣ ӯ бад нест, аммо барои ҳамлагари дар чунин сатҳ муҳимтарин чист? албатта ки гол аст. вақте ки голҳо муддати дароз намеоянд, ин бар рӯҳияи бозингар таъсири калон мерасонад. инҷо бояд услуби бозии дастаам ба назар гирифта шавад. аз аввал маълум буд ки футболи Диего Симеоне барои чунин нави ҳамлагар чандон осон нест. ин футбол сахт аст, тартибнок ва маҳдуд аст. дар чунин система ҳамлагар ҳамеша озодии зиёд надорад. аз ин сабаб ҳоло дида мешавад ки Алварес наметавонад худро пурра нишон диҳад. хусусан пас аз бозӣ бо Реал Мадрид дар дерби ин равшан шуд. дар он дерби ӯ хеле хуб бозӣ кард, фаъол буд ва ба чашм мерасид. аммо баъд аз он бозӣ гӯё чизе гум шуд. боварӣ кам шуд ва бо аз даст рафтани боварӣ голҳоам нопадид мешаванд. аз Алварес дар Атлетико бештар интизоранд. на танҳо давидан ва кӯшиш кардан, балки маҳз гол задан ва ҳал кардани лаҳзаҳо. барои ҳамин саволҳо ба ҳолати ҳозираи ӯ табиӣ ҳастанд ва мардум интизори беҳтар шудани бозии ӯ мебошад. агар акнун ба ҷадвали мусобиқа назар кунем, ин мусовӣ бо Галатасарай барои Атлетико Мадрид аллакай аз даст додани холҳост ва ин натиҷа таъсири воқеӣ дорад. Атлетико дар ҷадвал ба дастаҳои дигар наздик аст ки ҳамчунин барои дохил шудан ба ҳаштгонаи лигаи чемпионҳо мубориза мебаранд. дар чунин вазъият ҳар як холи аз даст рафта фавран ҳис мешавад. баъд аз ин бозӣ ҷадвал бозам зичтар шуд ва рақобат барои ҷойҳои топ 8 бозам сахттар гардид. холҳои аз даст додаи Атлетико аллакай ба фоидаи рақибон кор кард ва интригаро бештар намуд. аз ҳамин сабаб ин бозиро бояд чунин қабул кард, ҳамчун натиҷае ки аллакай гузаштааст ва мустақиман ба вазъияти турнир таъсир расон. ба дигар бозиҳои ин давр мо боз бармегардем ва онҳоро ҷудогона баррасӣ мекунем. бародарон, бозии дирӯзаи Ливерпул бар зидди Марсел дар маҷмӯъ хеле хуб баромад. ғалаба бо ҳисоби 3-0 дар меҳмонӣ бозии бе голи қабулшуда ва назорати пурраи бозӣ нишон дод ки натиҷа тасодуфӣ нест. ҳама чизе ки дар ҳисоб дида мешавад дар майдон ҳам ҳамин тавр буд. ин пирӯзӣ танҳо аз ҳисоби голҳо набуд, балки аз ҳисоби бозии дуруст ва фикри равшани даста буд. аз оғоз дида мешуд ки Ливерпул мехоҳад бозиро идора кунад. бояд росташро гуфт, бозӣ ҳамеша тез набуд. дар нимаи аввал лаҳзаҳое буданд ки
суръат паст мешуд, тӯб ором мегашт ва баъзан тамошобин ҳатто каме дилгир мешуд. Аммо ин маънои онро надошт ки даста баъд бозӣ мекунад. Ливерпул танҳо шитоб намекард ва намегузошт ки Марсел бозиро ба фоидаи худ гардонад. Марсел кӯшиш мекард бо роҳи бозии ором аз қафо ҳамла созад. Вақте тӯб дар даст надошт, оддӣ ҳимоя мекард, вале вақте соҳиби тӯб мешуд, ҷои бозингаронро иваз мекард. Агар сода гӯем, онҳо мехостанд Ливерпулро саргардон кунанд ва бозингари холӣ ёбанд. Аммо Ливерпул ба ин омода буд. Бидуни тӯб Ливерпул хеле зич меистод, маркази майдонро мебаст ва ба Марсел вақт намедод. Ҳамин фишор боис шуд ки бозингарони Марсел бисёр хато кунанд. Онҳо маҷбур мешуданд шитоб кунанд, қарорҳои нодуруст гиранд ва тӯбро аз даст диҳанд. Яъне ин хатогиҳо худ аз худ набуданд бародарон. Ливерпул онҳоро маҷбур мекард ки чунин хатогиҳо кунанд. Ва акнун муҳимтарин шахси ин бозӣ ки албатта ки Доминик Собослай, маъз ӯ бозии Ливерпулро идора мекард. Ӯ ҳамон бозингаре буд ки тӯбро мегирифт, ором мекард ё баръакс бозиро тез мекард. Агар хеле оддӣ гӯем, Собослай ҳамон банде буд ки ҳимояро бо ҳамла мепайваст. Ӯ ҳамеша кӯшиш мекард дар ҷои дуруст бошад, тӯб талаб кунад ва ҳамлаҳоро ба самти дуруст равона кунад. Корҳое ки Собослай дар бозӣ анҷом дод хеле равшан нишон медиҳад ки чаро ӯ ин қадар муҳим аст. Ӯ барои Салаҳ як имконияти хеле хуб сохт вақте ки ӯро ба мавқеи зарба баровард. Голи ӯ аз зарбаи ҷаримавӣ ҳам хеле оқилона буд. Ба ҷои он ки тӯбро аз болои девор занад, ӯ қарор гирифт аз зери девор бизанад. Ин қарор зуд гирифта шуд ва маъз ҳамин чиз ба гол овард. Боз як лаҳзаи зебо, паси пешголӣ бо пятка. Ин нишон медиҳад ки ӯ дар майдон зуд фикр мекунад ва роҳи беҳтаринро меёбад. Аз ин сабаб метавон гуфт ки Собослай дишаб шахси асосии бозӣ буд. Ӯ бозиро барои ҳамдастояш осон ва барои рақиб душвор мекард. Вақте дар даста чунин бозингар ҳаст ки ҳам метавонад бозиро ором кунад, ҳам суръат диҳад ва ҳамеша қарори дуруст гирад, даста хеле бо боварӣ менамояд. Дар бораи ҳимояам бояд гуфт бародарон, Марсел қариб ягон лаҳзаи воқеан хатарнок надошт. Лаҳзае набуданд ки Ливерпул бо азоб худро наҷот диҳад. Ҳимоя ором ва бо тартиб бозӣ кард ва ин на танҳо кори муҳофизон, балки кори тамоми даста буд. Зеро бозии беголи қабулшуда ҳамеша натиҷаи кори дастаҷамона аст. Баъзан чунин бозӣ ҳатто аз ғалаба ҳам муҳимтар аст, чунки нишон медиҳад ки даста бозиро зери назорат дорад. Дар ҳамла бо вуҷуди ҳисоби 3-0 Ливерпул метавонист бозам бештар гол занад. Экитеки як имконияти бисёр хуб дошт, аммо тӯб ба тири дарвоза бархӯрд. Салаҳ ҳам лаҳзао дошт ки метавонист беҳтар истифода барад. Яъне аз рӯи имкониятҳо ҳисоб метавонист калонтар шавад. Ин ҷои кор аст, зеро дар бозиҳои калон чунин лаҳзао бисёр муҳим мешаванд бародарон. Ивазкуниҳоам таъсири худро гузоштанд. Коди Гакпо аз захира баромад ва гол зад. Ин чӣ нишон медиҳад? Ин нишон медиҳад ки Ливерпул танҳо ба ҳайати асосӣ такя намекунад. Дар Лигаи Чемпионҳо бисёр вақт маъз бозингароне ки дар қисми дуюми бозӣ мебароянд, натиҷаро ҳал мекунанд. Дар бозии баъд доварӣ ҳам саволҳо буданд. Баъзе қарорҳо нофаҳмо менамуданд. Гоҳе аҷиб буд ки чаро фол дода шуд ё дода нашуд. Аммо хушбахтона ин ба натиҷаи бозӣ таъсири ҷиддӣ накард. Агар хулоса кунем бародарон, дирӯз Ливерпул бозии комил нишон надод. Суръат ҳамеша баланд набуд, махсусан дар нимаи аввал. Аммо аз ҷиҳати назорат ва фаҳмиши бозӣ ин як бозии хеле қавӣ буд. ғалабаи 3-0 дар меҳмонӣ бар зидди Марсел, бозии беголи қабулшуда ва нақши калидии Доминик Собослай нишон медиҳад ки Ливерпул дар роҳи дуруст қарор дорад ва метавонад дар давоми мусобиқаи Лигаи Чемпионҳо бозам қавитар шавад. Бародарон, агар ба ин бозии оромона ва бешитоб назар кунем, Барселона як бозии хеле муҳим гузаронд. Бале, ин бозӣ аз аввал то охир комил набуд, аммо аз ҷиҳати натиҷа ва таъсир ба вазъияти гурӯҳ ин пирӯзӣ бисёр аҳамият дошт. Дар чунин бозиҳо на ҳамеша зебоӣ дар ҷои аввал меистад. Баъзан муҳим он аст ки даста натиҷаро бигирад ва дар ин бозӣ Барселона маъз ҳамин корро кард. Яке аз хулосаҳои асосӣ пас аз ин бозӣ он аст ки Барселона дуруст кард ки Фермин Лопесро нигоҳ дошт ва ба Челси ӯро нафурохт. Ӯ бозингаре нест ки тасодуфан дар ҳаят пайдо шуда бошад. Ин на як бозии хуб ва на як лаҳзаи кӯтоҳ аст. Ӯ футболбозест ки ҳисси голзанӣ дорад. Ӯ мефаҳмад ки кай ба ҳамла ҳамроҳ шавад, кай аз дур зарба занад ва кай ба ҷаримагоҳ ворид шавад. Ин чизҳоро омӯзондан душвор аст, ё ин ки дорӣ, ё ин ки не, ва Фермин ин сифатро дорад. Ғайр аз ин ӯ танҳо барои голҳояш фоидаовар нест бародарон. Ӯ нимҳиматгари оқил аст, бо тӯб оромона кор мекунад, паси хуб медиҳад ва ҳамеша худро барои гирифтани
توп пешниҳод мекунад. ӯ байни хатҳои ҳимоя ва ҳамла ҷой меёбад ва ба бозӣ тартиб медиҳад. ҳамкории ӯ бо Дани Олмо дар ин бозӣ хеле хуб дида мешуд. ҳарду дар ҳолати хубам ва маҳз ҳамин ҳамкорӣ ба ҳамлаи Барселона қувваи иловагӣ дод. муҳим аст ки Левандовски ҳам гол зад, ҳам ба дарвозаи рақиб, ҳам ба дарвозаи худ. барои ҳамлагере ки таҷрибаи калон дорад, гол дар Лигаи Чемпионҳо бисёр муҳим аст. шояд ӯ дар тамоми бозӣ ҳамеша дар маркази диққат набуд, аммо ин гол барои рӯҳияи даста аҳамияти калон дошт ва ба натиҷаи умумӣ таъсир расонд. дар айни замон мушкилотам буданд. ду голе ки Барселона қабул кард аз стандартҳо омаданд. ин чизро нодида гирифтан мумкин нест бародарон. дар бозиҳои охир ҳимоя ҳангоми зарбаҳои кунҷӣ ва зарбаҳои ҷаримавӣ хуб кор намекунад. агар рост гӯем, рақиб аз бозии кушод қариб ягон лаҳзаи хатарнок эҷод накард. хатар асосан аз стандартҳо меомад ва дар Лигаи Чемпионҳо чунин лаҳзаҳо бисёр вақт натиҷаро ҳал мекунанд. барои ҳамин Барселона бояд ин ҷузъро ҷиддӣ беҳтар кунад. агар боз ба Фермин Лопес баргардем, сатҳи ӯ танҳо имрӯз дида нашуд. ҳатто дар бозии гузашта ки Барселона аз Реал Сосидад мағлуб шуд, ӯ як голи хеле зебо зад ки бо сабаби офсайди хеле хурд бекор карда шуд. ӯ тӯбро ба пеш бурд, аз берун зарба зад ва қариб ҳамеша чунин лаҳзаҳоро эҷод мекунад. ин нишон медиҳад ки ӯ устувор аст ва доим дар сатҳи хуб бозӣ мекунад. ҳамчунин бояд баромадҳои ӯро дар бозиҳои олимпӣ бо тими миллии Испания ёдовар шуд. онҷо ӯ яке аз бозингарони асосӣ буд, бисёр гол зад ва дар ҳар як бозӣ ба даста кӯмак кард. барои ҳамин он чизе ки мо ҳоло дар Барселона мебинем ҳайратовар нест. ин натиҷаи меҳнат ва рушди пайдарпайи ӯст. алоҳида мехоҳам бозии Френки де Йонгро зикр кунам. ӯро бисёр вақт танқид мекунам ва баъзан ин танқид аз ҳад зиёд аст. дар ин бозӣ ӯ худро хуб нишон дод. фаъол буд, бисёр кор кард, ба нигоҳ доштани тӯб ва ором кардани бозӣ кӯмак кард. ва ростӣ ин аввалин бозии хуби ӯ нест. танҳо муносибат ба ӯ ҳамеша сахттар аст нисбат ба бисёр бозингарони дигар. аз нигоҳи ҷадвал ин пирӯзӣ барои Барселона бисёр муҳим буд. ҳоло даста ба минтақаи баромади мустақим наздик аст ва бозии навбатӣ метавонад ҳамаи чизро ҳал кунад. агар плей-офф пешгирӣ шавад, ин барои даста оромии бештар ва фишори камтар меорад, зеро чунин бозиҳо ҳамеша хавфноканд. муҳим он аст ки ин натиҷа бе иштироки Ламин Ямал ба даст омад. ин нишон медиҳад ки Барселона танҳо ба як бозингар вобаста нест ва метавонад бо вариантҳои дигар ҳам натиҷа гирад. дар ҷанбас метавон гуфт ки ин бозӣ комил набуд бародаро. камбудиҳо ҳастанд ва ҷои беҳбудиам ҳаст, аммо аз нигоҳи натиҷа, аҳамият ва таъсир ба мавсим ин пирӯзӣ хеле муҳим аст. бо чунин бозиҳо, бо чунин бозингарон мавсим оҳиста оҳиста шакл мегирад. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.